корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Зафаробод вусъати тоза гирифта, масъулони сохторҳои давлатӣ ва сокинони ноҳия тасмим гирифтанд, ки ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои шоиста истиқбол намоянд. бо ин мақсад иншооти гуногун бунёд гардида, сокинон бо ҷойҳои нави корӣ таъмин мегарданд. мунфаршу чароғон намудани кӯчаҳо як самти ободкорӣ дар ноҳия маҳсуб ёфтааст. чунин иқдоми хайрхоҳона дар кӯчаи ҳамзаи ҷамоати шаҳраки Зафаробод бароҳ монда шуд. бо ташаббуси сокинони кӯча ва саҳми шахси саховатманд Дилором Қурбонова кӯчаи мазкур пурра асфалтпӯш гардид. номбурда бо ҷонибдорӣ аз дастури ҳидоятҳои созандаву дурбинонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон назди худ мақсад гузошт, ки амалеро анҷом диҳад, то самара ва савобияти бештар дошта бошад. дар баробари ӯ сокинони кӯчаи ҳамзаи ҷамоати шаҳраки Зафаробод дар анҷоми корҳои мунфаршкунӣ саҳми шоиста доранд. бояд гуфт, ки масофаи роҳи мунфаршшуда 500 метр ва паҳноии он 5 метрро ташкил медиҳад. дар асосу дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони ҷамоати шаҳраки Зафаробод маҳаллаи 14 ба номи Суғдиён кӯчаи ҳамза тасмим гирифтанд, ки бо дастгирии саховатпешагон, соҳибкорон ва истиқоматкунандагони худи маҳалла ба масофаи 500 метр кӯча ба пуррагӣ мунфарш шуда истодааст. дар баробари ин дар дигар кӯчаҳо низ ба нақша гирифта шудааст, ки корҳои мунфаршкунӣ идома медиҳем. то ба имрӯз бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати шаҳраки Зафаробод зиёда аз 95% нақша иҷро карда шудааст. дар айни ҳол дар 8 объекти дигар, объектҳои ҷашнӣ, корҳои сохтмонӣ идома дорад. вусъати корҳои созандагӣ дар ноҳияи Зафаробод аз дастурҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма гирифта, онҳо назди худ мақсад гузоштанд, ки ҷашни 35-солагии истиқлолиятро сазовор истиқбол намоянд. боиси ифтихор ва шараф аст, ки дар асоси дастуру супоришҳои созандаи пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар саросари кишвар корҳои ободонӣ баҳри сазовор таҷлил намудани истиқлоли миллӣ идома дорад ва ин навбат сокинони ноҳияи Зафаробод бо дарки масъулияти баланди ватандориву хештаншиносӣ тасмим гирифтем, ки бо дастгирии шахсони саховатпешаву худи сокинони маҳалла кӯчаи худро обод намуда истодем. маврид ба зикри хос аст, ки дар давоми 34 соли соҳибистиқлолии мамлакат ноҳияи Зафаробод хело ободу зебо гардид. пеш аз ҳама бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ, муассисаҳои таълимиву тиббӣ ва дигар шудани симои ноҳия заминаи воқеӣ гузошт.